ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерора канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. خیلی بهترین درآمدی کردم که رفتم 100% گرانیسا گذاشتم. خودی حاضر با номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки дӯсташ Ислам Махачев кай карьераи худро ба анҷом расонида метавонад. биёед суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. рости гап ман фикр мекунам ки баъди 1.5-2 сол Ислам аз ҳисоби сину сол карьераи худро ба анҷом мерасонад. моҳи октябр ӯ 34 мешавад, а вақте ки сину сол меравад ягон кас ба монанди пешина намемонад. дар сини 35-солагӣ хуб мешавад ки карьераи худро ба анҷом расонӣ ва роҳро ба ҷавонон диҳӣ. агар ки вақти шумо расад ва шумо карьераи худро ба анҷом нарасонед, пас ягон касе дигар шуморо шикаст медиҳад. барои ҳамин шумо набояд гузоред ки ин кор рух диҳад. беҳтараш худатон ин корро анҷом диҳед. ин маслиҳати ман ба ҳамаи ҷангварон аст. вақте ки қуллаи баландӣ карьераи шумо мегузарад, шумо танҳо барои пул меҷангед ва саломатии худро аз даст медиҳед. ягон рӯз шумо ба хона бармегардед ва дар саволҳои фарзандонатон ҷавоб дода наметавонед, чунки сари шумо хуб кор намекунад, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки худи Ҳабиб Нурмагомедов карьераи худро дар сини 32-солагӣ ба анҷом расонид баъди муҳориба зидди Ҷастин Гейҷи. ҳамчунин дӯстон, Нурмагомедов хабар дод ки муҳорибаи Махачев зидди Мадалена рӯзи 15 ноябр дар турнири UFC 322 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир мешавад. чемпиони вазни миёнаи UFC Дрикус Дуплеси фикрҳои худро оиди муҳориба зидди Довталаб Ҳамзат Чимаев баён кард. оё Ҳамзат маро ба замин афтонида метавонад ё не? албатта ки ӯ ин корро карда метавонад. ман ба ин чиз боварӣ дорам. ӯ чемпиони Шветсия буд. барои ҳамин ман умедворам ки ӯ маро ба замин меафтонад. лекин баъд ӯ бояд ки бо ман дар замин кор кунад ва маро дар он ҷо идора кунад. оё худи ман Ҳамзатро ба замин афтонида метавонам ё не? албатта ки метавонам. дар якум раунд ман ӯро дар маркази октагон пешвоз мегирам ва мо бо ӯ гӯштин мегирем. мо метавонем ки тамоми якум раунд гӯштин гирем. а вақте ки дуюм раунд оғоз мешавад, мо мебинем ки ӯ чӣ гуна худашро ҳис мекунад. дар охири дуюм раунд мо бо қоидаҳои ман меҷангем. чӣ гуна ки ман хоҳам ҳамон гуна меҷангем, гуфтааст чемпион. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем чемпион боварӣ дорад ки тобоварии Ҳамзат Чимаев хеле суст аст ва баъди якум раунд ӯ хаста мешавад. ин суханҳои Дуплеси ҳақиқат доранд ё не? албатта ки рӯзи муҳориба маълум мешавад. лекин ҳамдастаи Ҳамзат Арманд Царукян дар ин бора фикрҳои худро баён кард ва фикрҳои ӯ тамоман дигар аст. биёед суханҳои Царукянро гӯш мекунем. дар ин лагери тамринӣ Ҳамзат дар болои корҳои функсионалӣ ва тобоварии худ кори зиёд кард ва дар ин ҷанг тобоварии ӯ бояд ки хуб бошад. ман умедвор мешавам ки Ҳамзат Дуплесиро фавран шикаст медиҳад. лекин ман ӯро чемпион дидан мехоҳам. барои ҳамин фарқ надорад ки чӣ гуна ӯ ғолиб мешавад, фавран ё ин ки бо қарори доваро. ин муҳорибаро пешгӯӣ кардан душвор аст, аммо ман умедворам ки Ҳамзат намегузорад ки мо асабонӣ шавем ва муҳорибаро дар дуюм ё ин ки сеюм раунд ба анҷом мерасонад, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо шаби 16 ба 17 август дар турнири UFC 319 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ҳамчунин бояд қайд кард ки барои Чимаев ин аввалин муҳорибаи 5 раунда мешавад. ана Дуплеси бошад дар чунин муҳорибаҳо таҷрибаи калон дорад ва ӯ чанд маротиба муҳорибаҳои 5 раунда гузаронидааст. ба фикри худи шумо дӯстон, ин муҳориба тамоми 5 раунд идома дода метавонад ё ин ки фавран ба анҷом мерасад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.